Ассалому алейкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи RAHSH TJ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12 хона, замин ва квартира дорем ки квартира аз шаҳри Душанбе, заминам аз шаҳри Душанбе ҳаста ки пешкаш мо мегардад бардорам. Хоб видео навора дӯстон то охираш тамошо кунем, ба видео навори мо лайк гузорен ва дар комментари нависен ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар кораи мо дар видео оянда ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо хонахои фурушӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои реклама дорен, метавонем ки дар номераи имо WhatsApp рӯй кунем. Мо дар видео оянда реклама мемонем. Хоб курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 156 сомонӣ. Аз шумо хоҳиш мекунем ки агар имконият дошта бошем видео навори моро дар имо WhatsAppтон подлиса кунед. Хеле кори хуб мешид. мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед. Ай хонаҳои арзони мо бо хабар шавед. Марҳамат, рафтем. Якам хонаи фурушӣ. Хоб якам хонаи фурушӣ аст дӯстони азиз, қарор дорад дар ноҳияи Қубодиён дар наздикии бозори Калон гуфтага дӯстони азиз. Хоб обшим 6 сотиқ замин дорад ки 14 хона кардаги тайёра ки обсве дорад, як калидор, ошхона, ҳоҷатхона, ҳамом ҳамаш тайёр аст ки беҳтарин ремонт кардаги аст. Хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст. Гирди хона полни маҳкам аст. Хоб дарахтони мевадиҳанда ҳам дорад дӯстони азиз. Хона фақат медорен зиндагӣ мекунен. Хоб фурӯхта мешавад бо нархи $35,000 ки боз ҳам савдо мешавад гуфтагаи соҳибшоне ки муомилаи хуб дорад. Хоб вариантҳои алиши ҳам аст, бо мошинкати алиш мекунем гуфтага ягон мошин бошад болои сумамтия мешавад гуфтага. Марҳамат, рақамҳошон аст, метавонед дигар маълумотша гирем. мегзарем ба дуюм замини фурӯшӣ. хоб замини фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, айваданасоз 1-2 километр дуртар аст ки ята временга қартии ҳоҷатхона ҳамомшам ҳаст дӯстони азиз ки обшим 6 сотиқ замине ки ду тарафаш маҳкам аст. хоб дар инҷа об сведад уже одамо зиндаӣ кардесан. ҳамин ака сирошона сум дар кора мега ба ҳамин хотир мефурӯшем. ҳамин замина клиентошурус дига бисёра не ки нарх навошон туғри нагирифтесай. хоб фурӯхта мешавад бо нархи 90,000 сомон ки кадоми харидори аниқ бошад муомилаи соз мекунем гуфтага. фақат одамони харидор занг занам мега хоҳиш кардага беҳуда занг назанам. марҳамат, ҷош ҷои нағз дӯстон азиз, кадомтон агар харидори аниқ бошен ин адата рақамошон аст, имо WhatsApp ҳам дорам, метавонед ки дигар маълумоти пуррашро аз худашон гиред. марҳамат. мегзарем ба сеюм квартираи фурӯшӣ. хоб квартираи фурӯшӣ аст дӯстони азиз ки қарор дорад дар шаҳри Бохтар дар наздикиҳои бозор, дар наздика дӯстони азиз новостройка дом аст ки уже тайёр. хоб духонага квартира аст ки дар 4 ошона қарор дорад, 48 квадрати метр, обсве дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳамом, термис, кондитсионер, лестнисаи тоза, дар наздикиш мактаб, мағоза, литсей, масҷид, ҳамин хел чизо ҳаст. хоб ремонтош ремонти 100% кардаги аст ки фақат медорем зиндагӣ мекунем. фурӯхта мешавад бо нархи 240,000 сомонӣ ки бозам савдо мешавад гуфтага дар назди хона. марҳамат, дӯстоне ки аз шаҳри Бохтар хона, квартира пристабдан, ина шумо варианти хуб, нархшам қимати бад нест, ду хонага аст. дӯстон метавонен дигар маълумоти пуррашро аз худашон гиред. марҳамат. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хоб хонаи фурӯшӣ аст дӯстони азиз, қарор дорад дар ноҳияи Ёвон дар деҳаи Саркамич гуфтага аст, яъне ки Саркамич. обшим то сентра 10 минут раҳ мега аями хона. обшим 10 сотиқ замине ки дар хонаи временка барак кадаги астанд ки барои зиндаӣ кардан мешавад. дар оншон ремонт дорад. дар инҷа обсведа аст, гирдаш маҳкам аст. як чанд намуд дарахтони мевадиҳанда, хоб аловхона, ошхона, оғилхона ҳаминҷа дар берун кардагӣ ҳаст. мега ки дар наздикиш мактаб, масҷид, ҳамин хел чизо аст мега дар ҳамин қарибии хона. хоб фурӯхта мешавад дӯстон бо нархи 180,000 сомонӣ ки бозам савдо мешавад мега сирошна бо муомилаи оилавӣ мега сум дар кор шуда мега бардорон. марҳамат, агар кадомтон харидор боша метавонед дигар маълумотша гирем бо муомила дошта. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. хоб квартираи фурӯшӣ аст дӯстони азиз ки қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар ҳамин сентрша мега соҳибшон, яъне ки ҷои беҳтарин, яъне ки аниқ маълумотша нагуфтиян. хоб обшим духонага квартира аст ки дар якум ошона қарор дорад, 50 квадрати метр. дар инҷа обсве дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳамом, термис, кондитсионер бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин ки дуруш мега люкс, яъне ки ремонтош беҳтарин кардаги аст ки балконам дорад. хоб хона сирошона фурӯхта мешавад ки мега соҳибшон дар наздикишон мактаб, бозор, балниса, садик, литсей,
ҳамин хел чизо ҳастанд, мегӯянд ки супермаркет ҳамин хел чизо ҳастанд. фурӯхта мешавад бо нархи 253000 сомонӣ ки бозам савдо мешавад гуфтага дар наздик хона. марҳамат рақамушон ҳаст дӯстони азиз, агар кадомтон харидори аниқ бошед ки ягон вариант агар пешниҳод кунед, ина рақамушон ҳаст, метавонед дигар маълумоти пуррашро аз худашон гиред. марҳамат. мегзарем ба шашум замини фурӯшӣ. хоб замини фурӯшӣ ҳаст дӯстони азиз ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар наздикии мошинбозор гуфтагӣ аст аз тарафи боло. обшим 6 сотиқ заминае ки як 14 хона қатъи як калидорш рехтагӣ аст ки фундаментош масалан мехоҳем агар ки хоҳем фақат далши стройкаша хатон давом медиҳем. дар инҷа уже одамо зиндагӣ кардастанд, об свечам ҳаста мега хай бо дигар маълумоти пурраша аз худашон мегирен. яду бародаре ки аз ҳамин тарафҳо замин представданд дӯстони нашумода варианти хуб агар ки харидор бошед фурӯхта мешавад бо нархи 80000 сомонӣ ки боз фундаментошам рехтагӣ аст, ҳам боз савдо када мешавад. марҳамат рақамошон дар поини видео аст, метавонед дигар маълумоти пуррашро аз худашон гирен. мо бошад наворона давом медиҳем. ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хоб хонаи фурӯшии навбатӣ дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри ҳисор дар шаҳраки шарора гуфтага дӯстони азиз, яъне ки маҳаллаи боқӣ раҳимзода гуфтагӣ аст. ҳамин хел маълумот обшим ҷош ҷои нағза гуфтага ки яъне ки ҷои ободае. 5 сотиқ замин дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёр аст, якта калидор дорад, об свет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, аловхона, дегдонхона, оғил, ҳамин хел чизо ҳаст ки дӯстон гирди хона полни худ маҳкамае. рӯи ҳавлӣ стяжка кардагӣ аст, дарахтони мевадиҳанда ва чойроби ангур, яъне ки бо ҳама шароитҳои зиндагӣ ки дар ҳаминҷа таъмин аст. лаби роҳда яъне ки кӯчашон кӯчаи обода дӯстон хай дигар маълумотро аз худашон мегирен. фурӯхта мешавад бо нархи 285000 сомонӣ ки бозам савдо мешавад ва вариантҳои алиши ҳам ҳастанд, нагуфтам бо чӣ, не ки вариантҳои дӯстон метавонед пешниҳод кунед. марҳамат кадомтон харидори маълумоти бештараш аз худашон гирен. шумо агар ҳам хали хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама квартира, метавонед ки дар номерои имо ватсап рӯй кунед. мо дар видео оянда реклама мегузорем дӯстон. видео навора то охираш тамошо кунед ва лайкотона монед. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. хоб ҳаштум квартираи фурӯшӣ ҳаст дӯстон ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Зарафшон, яъне ки рӯпарӯи пасолфаи сеша гуфтага дӯстон, яъне ки хай дигар маълумотро аз худашон мегирен. хоб якхонага квартира аст ки духонагаш кардагӣ ҳастанд ки дар 13 ошона қарор дорад, 48 квадрати метре ки об свет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, балкон, термис, кондитсионер, ҳамаш бо шароитҳои зиндагӣ таъмин аст ки ремонтош беҳтарин кардагӣ ҳастанд. фурӯхта мешавад бо нархи 290000 сомонӣ ки бозам савдо мешавад. бардони азиз дӯстоне ки суроғ кардан хели квартира, марҳамат ина маълумоти бештараша аз худашон гирен. агар ба шумо чӣ хел квартира ки дар кора ки хонаи замини ёки мошин дар комментаре нависед ки то чанд сомона аз кадом шаҳру ноҳияҳо дӯстон, мо дар видео оянда ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. мегзарем ба наҳум хонаи фурӯшӣ. хоб наҳум хонаи фурӯшӣ аст дӯстон ки қарор дорад дар шаҳри бохтар дар пушти тепа, яъне ки дар пушти рӯпарӯи сомонӣ пушти тепа да мешавад. ҳамин хона кӯчаи абдуллоев гуфтагӣ аст ки хонаи 17. обшим 3 сотиқ замин дорад ки 4 дар хона кардагӣ тайёр аст, якта калидор дорад, об свет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, дегдонхона, ҳамаи хел чизо бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст ки сирошона фурӯхта мешавад. дар инҷа об свет бе проблема, яъне ки дар упараш яъне ки дайро ҳаст дӯстон, кадоме ки медонад. фурӯхта мешавад бо нархи 240000 сомонӣ ки бозам савдо мешавад ва вариантҳои алиши ҳам ҳаст бо квартира гуфта, яъне ки бо сексия. нагуфтанд ки аз қурғано ки аз Душанбе хай агар дошта бошед ҳамин алиши вариантҳои худтона пешниҳод кунед. марҳамат дӯстони азиз, хона беҳади бад арзоне, бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст. метавонед ки дигар маълумоти пуррашро аз худашон гирен. марҳамат. даҳам квартираи фурӯшӣ. хоб даҳам квартираи фурӯшии навбатии мо дӯстони азиз, инам дар шаҳри Душанбе қарор дорад дар райони Фирдавсӣ дар чораҳаи диагностика гуфтагӣ аст. ҳамин хел маълумот, яъне ки лаби роҳи калонда. обшим якхонага квартира аст ки дар якум ошона қарор дорад дар нуч калона дӯстони азиз, 37 квадрати метре, об свет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, балкон бо ҳамаи шароитош ҳаст ки хона хай ремонтош средния дӯстони азиз, агар ки хоҳем бо ягон хел кам иваз мекунем. фурӯхта мешавад бо нархи 270000 сомонӣ ки бозам савдо мешавад.
ошхона, ҳаммом ҳамаш ремонт кардагӣ аст, ванна ҳамаш 100%. марҳамат, рақамошон дар поини видео аст ки бештар маълумотша аз худашон мегирен. марҳамат. 11 хонаи фурӯшӣ. خب 11 خانه فروشی نوبتی دوستان عزیز، این خانه زمینی است که در طرفای دوشنبه است، در رایون سینا گفتگی است، یعنی که طرفی چورتوت می شود، یعنی که پیشی پختزنه کمی خیلی معلومات درست دیگه پیشنهاد کردگی هستن، خیلی دیگه از خودشون میگیرن. آبشتیم 3 سوتیق زمینه که یک تا خانه کردگی تیار است، یک تا حمام آشخانه هم هست که در اینجا آب سوی دارد، گردی خانه محکم است و یک چند درختانی کلانی میوه دهنده هم دارن در درون زمینش، با یعنی که نمیدونم جگوری چیزی کردگی هستن که جوش جوی نغزه میگه آب سوید دارد. خب فروخته میشد با نرخ 220,000 سومونی که بازم سودا میشد. 3 سوتیق زمین، یک در خانه. مرحمت، خانه برای زندگی کردن تیار دوستان عزیز، میتونید که دیگه معلومات پورش رو از خودشون گیرن. شما اگر هم خالی خانه فروشی داشته باشید که کوارتیر از زمین ماشین برای رکلام کردن، در نمره ایمو و واتساپ ایمو روی کنید، ما در ویدیو آینده رکلام میمونیم. میگذاریم بعد 12 کوارتیر فروشی. خب 12 کوارتیر فروشی نوبتی ما دوستان در شهر دوشنبه در رودکی در قرار، یعنی که ناحیه رودکی طرف گژدلا آباد گفتگی است دوستان. هم خیلی معلومات است. گژدلا آباد دو گفتگی عذر زیاد هم خیلی معلومات دارد. آبشین دو خانه کوارتیر است که در دویم آشنا قرار دارد. 37 کوادرات متر. در اینجا آب سوید دارن، آشخانه، حاجتخانه، همه بالکن شما است. ریمونتش سردنیه میگه سروشنا فروخته میشود. حجت‌های خانه هم کوارتیر هم 100% میگه تیاره بود. در پایین دوم یا دیگه گاراژی جای ماشین هم هست میگه عدل نه هست که قطعیشون مصلحت دارد. خب فروخته میشد با نرخ 170,000 سومونی که بازم سودا میشد و واریانت های علیشی هم دارد که با خانه کتی گفتگی است، یعنی خانه زمینی، یعنی که با خرید دیگه مصلحت میکنه گفتگی با تلفن. مرحمت، رقمشون هست. اگر هم خواهی واریانت دارید میتونید دیگه معلومات چگیرین. این بود 12 خانه فروشی ما. اگر شما هم داشته باشید روی کنین رکلام میکنیم. تا ویدیو آینده خدا نگهبان همه شما.